ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Taj MMA қарор доред ва мо имрӯз дар бораи Камил Карате Ҳасанов гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузур ишта лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. ва пеш аз сарчави видеоролика ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки ба инстаграми мо обуна шавед, чунки ҳамарӯза мо хабарҳои MMA-ро аввалин шуда дар инстаграми худ пешкаш мекунем. Ссилкаи инстаграм дар описанияи видео. ҷанговари поп MMA тоҷик Қамариддин бо лақаби Камил Карате Паго дар ташкилоти РКФ батл бо ҷанговари рус Руслан Гусейнов набард хоҳад кард. хотиррасон мекунам ки бори охир Камил Карате дар ташкилоти Наша Дела баромад карда буд ва бо қарори яковозаи доварон бар ҷанговари колумбиягӣ Даниэл Лейва ғалабаро ба даст оварда буд. аммо дӯстон, имрӯз маросими фейс ту фейси ҷанговарон баргузор шуд. аммо дар маросими фейс ту фейс Камил Карате бо ҷанговари рус Игор Швед рӯбарӯ шуданд. ҳам акнун фардо дар ташкилоти РКФ батл Камил Карате бо Руслан Гусейнов кунҷи яктагонро тақсим мекунанд. хотиррасон мекунам ки рекорди касби Камил Карате дар поп MMA 2-0 мебошад, а рекорди Руслан Гусейнов бошад 1-1. Камил Карате дар шабакаҳои иҷтимоӣ бо шиёри Тоҷикистон ба пеш хело машҳур мебошад. ба ҷанговари тоҷик Қамариддин Ҳасанов дар ҷанги фарду ғалабаи дурахшонро орзумандам. бигзор аз яктагон бо шиёри ҳамешагии худ, яъне Тоҷикистон ба пеш бароӣ. бурдбориҳоро орзумандам. хуб дӯстон, шумо Қамариддина мухлисӣ мекунед? дар комментария фикри худтона нависед. дар ҳамин ҷо видеоролик ба охир мерасад. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед ва доим бо шабакаи Taj MMA бошед, чунки ҳама вақт хабарҳои поп MMA-ро мо пешкаштон мекунем. то видеоролики навбатӣ, хайр.